озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф баргузор карда мешавад. озмун бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайванди илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, бакалаврон ва магистрон, ходимони илмӣ ба истиснои докторони илм, профессорон, узви Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ва академияҳои соҳавӣ, аспирантон, докторантон, унвонҷӯён, докторантҳо аз рӯи ихтисос ва докторантони ҳабилитат, омӯзгорони муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳои таҳсилот, муҳандисон, конструкторон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун баргузор мегардад. озмун аз рӯи 7 номинатсия гузаронида мешавад: математика, ки ба он дохил мешавад арифметика, алгебра ва геометрия, физика ва астрономия, химия, биология, ки ба он дохил мешавад ботаника, зоология ва анатомия, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ. Сарпарасти озмун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. донишу истеъдоди иштирокчиёни озмун аз рӯи донишҳои назариявии донистани қонуну қоидаҳо, теорияу аксиомаҳо, назарияҳо, фаҳмонида додани моҳияти ҳодисаҳо ва равандҳои табиат, ҳалли масъалаҳои амалӣ ва корҳои озмоишӣ, инчунин намоиши дастоварди илмӣ ва навовариҳо муайян карда мешавад. хароҷоти марбут ба ташкил ва баргузории даври ҷанбастии озмуни илм фуруғи маърифат 2 миллиону 345 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. маблағи мазкур аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт карда мешавад.